бугӯй, буги Исмаил бугӯй. Ва ҳамун одам бо канали ман медурояд, дар комментарии ман менависад: «Биги шона бугӯй, биги шона бугӯй». Ман ҳамин як чида ҳайронам: шумо моро ягон саг хиёл кардем? Мо ба шумо ягон сагем, ки шумо травить мекунед, травить мекунед? Мо бояд бирем ҳамдигара барои шоуи шумо, барои ки шумо ютубда тамошо кунед, лайк кунед, кайф кунед, барои ӯ мо ҳамдигара гирем бихӯрем? Э, бля, вы, чуваки, немножко путаете одно с другим. Хеле кор намешавад, бародари ман. Ина бародарои тоҷик, например, комментария мемонанд, мегӯянд: «Кунгоин шумо, кунтием чӣ хеле дигар». Нам дар ҳақорат ҳастад, дар дахат мегӯям, дар кунут мегӯям, иш иша гӯед, уш уша гӯед, бахто мегӣ чӣ даем, Покистон даем. Шумо намефаҳмед, ки вақте ки инам хеле чизоро мебинам ман, когда никто говорит, что ты никто, это очень круто. Найсен, найсен, куҷо шидаем? Чӣ фикр дорӣ, ина нашо тоҷикои намиҷа? Охи, чӣ фикр дорем? Якумаш ки ҳами оча, ҳами батлрора ма бигом, ҳами батл матл шматл, очаам батлброре, ки ҳами дар ҳами дунё ҳами чиза ман бигом, барое ки батл иш иша ҳурмат мекунад, уш уша унижать мекунад. Охи, нахо чӣ мегӣ? Чӣ гуфтам охи? Чизе гуфтам? Ман гап местам. Гуфтам, гнат кардисти, ахир уверенный батл пора, любое время, любой ҷода бой додӣ, бас мекунӣ репа, тамом. Шумо мара хел дразнить накунед, хует накунед. Таджики, что за таджики, гап нест. Барои ҳаваи шумо камкам тупить кардистем, гирифтед батла популярный шаб мекунам, тукунти магарениям, хелиам кайф мекунем, кайф не ки ма дар чиз намефурам. Ман гоидагим омода мекунам, бародар, барое ки мо тоҷикда батл намешавам. Батл шматл ранги мардак як ба як бизаранги вақти пеш, вақте ох, зур мешидам вақто. Шумо ҳами дил ниятон як чие, ки ҳама ҳама хати душман бошад, фаҳмидем? Барое ки ҳам хеле калон шудагин шумо, тупоям бисёри беақл, мисол бисёр табдила табар хондагӣ нестем, фаҳмидем? Ҳами единственный чи шумо метавонем гуфтан: гоидагием, гоидагием. Кӣ будӣ ва кӣ шидӣ? Ҳеҷ ка набудӣ ва ҳеҷ кӣ нашудӣ. Ҳама қадр 18 сола бисёр иштагӣ нестем, фаҳмиди? Ҳамон интернет кафеатон иштагӣ гнат кардистем, гнат кардистем. Мо бошад, дар пеши ҷаноб баромад кардистем, репа пеш бурда, ягон таи шумо қалора аҳамият надод. Вот и всё. Барои ҳавай хейтеро, дебило, долбоёбо, ҷонтон нагардем, иди нахушенай канал, камтарак мухлисо қади чақчақ кунем. Ма 5 дақиқа. Алейкум салом, чо кардем? Гап нест, брат, раҳмат. Гап айрӯи китобай, айрӯи кадом китоб? Канал фақат душманкуния. Оам те якам против биромадӣ, дебил. Ма против батл биромадам. Ҳами кия? Инами та студио Диловар, ту гапзанӣ охи, ту я рихи, ма ина дом. Гап даем, студиям дар пеши паблика бихе, биё, ма тра обосновать мекунем. Ягон кор кардан наметонӣ, барои гнать накун. Малиш маъриф ки ма ҷума гуфтестам, куҷодаем, бихе, биё. Плано ҳамеа, бародаро, ки ҳози наврӯзӣ дар пеши президента баромада, иншоалло. Ҳамуро фикр дорем, ки чӣ хеле трек кунем, ки бо як бор дига репи тоҷик дар пеши ҷаноб, дар пеши одамои тамошаванда бо як зинаи дига боло ака камтарак дига соада. Баъд план ҳамидае, ки ҳози гуфта будем, ку кастинг мешава, лейбл мешава, баъд ирӯзпага уже полностью авторский правора мегирем. Сейчас, то есть, мы делаем документы для того, чтобы полностью взять под себя авторские права. То есть, когда будет, может просто выйти на сцену и зачитать, либо просто сделать видео и выкинуть. Все это будет контролироваться нами. Это все делается для того и ради того, чтобы фильтровать всю ту херню, которая творится сейчас. Дай бог, хорошо на самом деле. Так что вот такие планы. Як трек Шарнон кард, ҳо, Шарнон кард, чанд бор алоқа буромада буд, бояд мекардем. Ҳамин фаҳмда ҳастаине, ки наметавонем, наметавонам ҳамон хирня кунем да барои галочка чхеле як баҳси Усмон ки боша, ҳама саломаш гуфтестай. Хаби ман салом, Усмон сӯзи ма Душанбе даем. Ака, аз ман ҳамин гапу чака полный бас кунем, хуб мешавад. Бо шумо намезиба, рост меги, охир рост меги. Хай, чӣ кор кунам, ма вақт нестай барои гапу чака. Начали забывать, говорит. Поэтому на всех правительственных концертах один я выхожу и рэп читаю, да. Прикольно меня начали называть. Гап нест. Салом алейкум, Акбарҷон, созум, 100%. Шумо хубем? Боз ман ответи Баруна диди, ответи Баруна камташа нигоҳ кардам, рости гап, 30 минут буд, камтарак монда шудам, хеле бисёр. Красава, мой, красиво, разумный. Спасибо большое, спасибо. Пока вы собаки. Бисёр салому алейкум, созем, дар Тоҷикистон талант ҳаста, номер Сойдвуф. Талант боша, обязательно кастинг мекунам. Кастинг мекунем, обязательно биёя. Мо ҳамхели план кардагем, ки 10-та нормал, 10-та, не только рэпер, 10-та пацаны роша гуфта поддержка кунем. Пеш барем. Барон ҳақи гапи ҳақа зад. Хай, мумкин, шояд ки шумо медонем, у каждого свое мнение. Здоровья тебе, спасибо большое. Чего до группа Тимати надо надо. Зур гап мезанем, братва. Панҷ салом алейкум. Нав рэпи нав ҳафтаи дига иншоалло мебурояд. Ман уже намехӯра, рости гап, хеле хоста сурудтон буро мехӯра. Ягон видоси кунем, клипча кунем. Барои рэп накунем, ҷонтон агар мехоҳӣ. Ҳай, ҳами тоҷики худмо ёд мегира ҳақорат накунем. Гап нест. Чӣ савол дори, бародар? Тоза гап чақад баром. Степа брачка, бачаки нағза зурай, ҳозина поддержкаш кадистем, иншоалло роҳша мекушоем. Таких талантов я люблю поддерживать на самом деле. Ма ҳозир як план дорам, мехоҳам фикр кунам, ки ҳами халқи мухлис мухлисайку ам бинад, як хелеш ки мега душман намесӯстем, дурӯғ, ҳамиш карда чақ мекунам. Хати Степа обязательно мешава, брачка таланта, я его поддерживаю, поэтому обязательно будет. Охир ҳамин то студия Диловар дар дил наги, меги оли во мехӯрем, мо қати то во бихӯрем. Барои дур илои ман шунамси дар любой ҷо бихона, худоҷон имшаб дуруст кунад. Ни Узбекистона студия Душанбе, Домпича. Ғарибу гап нест, ғарибу бошен саломат. Райдерам брачка талантливый. Мада вообще мехӯрам, медонӣ чи, ки ҳами райдер қатиро паяфит кунам. Вообще мехӯра ҳами реперое ки халқ фикр мекунад, ки ҳамашон душмананд ҳамдигари ку, ҳамашон ҳамдигари қати фикр кунанд ва ҳами чиз мешавад. Барои ҳама очаи душман агом, ки душман хуб намекунад. Ҳамон одаме ки маро душман ҳисоб мекунад, ҳамон одам биёяд, як соат, ним соат қадима гап зана, фикр мекунад, ки қадима душманӣ кардам дар кор. Дар брачка даромадӣ, хуш омадӣ, сӯзи нағзи, саломатиёт хубай, молодец. Красавчик ты. В общем, дальше больше хтон хтон метавонед чарчах кунед. Как обычно, ну, коми дам дигарта аккурат када шапушап кунед. Ма барам бародари машқ дорем, корбор дорем. Кадоме лично гап задан бошад, хати ма нависен. Ҳатто любой титул мехӯрем. Ма дар форми ягон одам надорам, ма худам гап мезанам. Хорошо. Ҳама мухлисо, шуморо мухлис ҳисоб намекунам, ман шуморо ҳамшаҳр ҳисоб мекунам, ҳамзамин ҳисоб мекунам, бародар ҳисоб мекунам. Зинда бошен, тинҷ бошен. Ва дар охир гуфтанем, ки ҳамин условиябозӣ то охир мешавад. Як условия буд, ҳамон условия мемонад. Кадоме бой дод, репа бас мекунад. Ҳозир бо мегӯяд, кадоме бой дод, студия мефурӯшад. Худаш тюрьма намешинад. Ман нест условия қабла ина, кадоме бой дод, агар не, ай тюрьма вақте мебурояд, бо ду кас дигарам мекушад, бо тюрьма намешинад. Камтарак бас кунед ҳамин баҳс муносибатона, камтарак. Хушбахт бошен. Як бор бироен айдуруни Ютуб, бинен, чӣ хел дунё хушрӯай, чӣ базебай, чӣ хел тенҷай ҳама ҷо. Будьте добры другу, все будет хорошо, братья. Гандагӣ, ҳақорат, ҳайрӯй, ягон чӣ дар кор нест, ягон хел. Дар амони Худо.